ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, ҷашни истиқлолият ба тамоми ҳамватанони мо муборак бошад. Худованд ҳамеша ватани мо тинҷу ором бошад. Ва имрӯз мо дар ҷашни истиқлол қарор дорем ва мехоҳем ки барои шумо наворҳои хуберо ва инчунин биное ки дар пушти ман мебинед дар ҳақиқат дар шабакаҳои иҷтимоӣ реклама шуд ва ман имрӯз барои шумо ин биноро ва шаҳри Душанбе ва зебогиҳои шаҳри Душанберо нишон медиҳам. Ба канали мо меҳмон бошед, ҳатман сабскрайб яъне ки подписатсия кунед ва мешинем ба ҳазур зебогиҳои шаҳри Душанберо тамошо мекунем. биёед меравем. бинақши ватан пираҳан аз хештанам нест, бар сар наниҳам ончи кӯлоҳи ватанам нест. ман вориси ҷамшедаму фарзанди таҳамтан, орияти бегона сазовори танам нест. ин атласи абрешими мо атласи дунёст, нури назари модари дилсӯз ҳувайдост. дӯстони азиз, шаҳри Душанберо дар таърихи 9 сентябри соли 2021 дар рӯзи ҷашни истиқлолият барои шумо навор мекунам. айни ҳол мо дар маркази шаҳр қарор дорем. дӯстони азиз, барои шумо ҳамаашро нишон медем ва худо хоста бошад нафароне ки чандин солҳо шуд дар ғарибиё ҳастанд ва дар ҳақиқат ватани мо тез рушд кард, тез пешрафт кард. ман ҳамаашро баҳри шумо нишон медиҳам. ҳатман мешинем, лайк мемонем, подписатсия мекунем ва ба ҳазур чиқо мекунем, тамошо мекунем. зиндаву саломат бошед. ина бародарои азиз, ҳамон биное ки айни ҳол дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ реклам шуда истодааст, ки дар ҳақиқат боиси ифтихор аст. ина бародарои азиз, тамошо кунед. ин ҳамаш барои истиқлолияти мо аст. шукронаи сулҳу ваҳдат. خوش دوستان عزیز، ҳозир мо меравем навор мекунем.
канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.